фарз кардем ки ҳоло бизнес кушодем. онро бояд чӣ тавр идора кунем? мушкилии калон ҳамин аст. ба чӣ аҳамият додан дар кор? кушодан осон аст. пеш бурдани бизнес душвор аст. аксарияти мардум бизнес мекушоянд. ба наздики як нашри игрманро хондам. ӯ маркетологи рақами 1 дар Россия дониста мешавад. ӯ навиштааст ки омори Россия нишон медиҳад ки 92% бизнесменҳои нав бизнес кушода давоми сол онро мебанданд. 92%. боз 2% дигар давоми 2 сол мебанданд. давоми 2 сол 6% мемонад. 94%-ашон бизнесашонро мепӯшанд. 6% мемонад. кушодани бизнес хеле осон аст. аввалин сабаби бохти навкорон дар он аст ки онҳо пеш аз ҳама сармояи хуб надоранд ва ё бизнесро бо қарз мекушоянд. бо кредит ё қарз мекушоянд. аввалин хатои аксарият ҳамин аст. ман бисёр таҷриба дорам ва дидам. сабаби дуюм, аксари навкорон дар сар мутахассисанд, на бизнесмен. мисол дар куҷое кор кардааст. шояд менеҷер оид ба фурӯш будааст ё шояд технолог ё ошпаз ё ғайра. фаҳмиши дақиқ надорад ва ё ҳанӯз хуб напухтааст, бизнесро пурра наомӯхтааст ва рафта бизнеси худро мекушояд.